Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Тобови ҷангвари вазни миёнаи UFC Кайо Боралио дар муҳорибаи унвони вазни худ ки байни Дрикус Дуплеси ва Ҳамза Чимаев мегузарад прогнози худро дод. фикр мекунем ки ин муҳориба ба монанди муҳориба зидди Роберт Уитакер зуд ба анҷом расида метавонад, чунки одамон барои муҳориба зидди Чимаев нодуруст омода мешаванд. Онҳо фикр мекунанд ки бо гӯштингирҳо тамрин мекунанд ва ҳамаи кор ҳал мешавад, лекин ин иштибоҳ аст. Мебинем ки Дрикус барои ин муҳориба чӣ гуна омода мешавад. Ҳар дафъа вақте ман мегуфтам ки Дрикус бой медиҳад, ӯ пирӯз мешуд ва даҳони маро маҳкам мекард, лекин ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ки ин муҳориба ба монанди муҳориба зидди Уитакер зуд ба анҷом мерасад, гуфтааст Боралио. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Дрикус Дуплеси ва довталаб Ҳамза Чимаев рӯзи 17 август дар турнири UFC 319 мегузарад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Ҷангвари машҳури вазни сабук Пэди Пимблейд ният дорад ки дар ду вазни UFC чемпион шавад. Вақте ки ман соҳиби камарбанди вазни сабук мешам, ман ба вазни нимёна мебарам ва боз як камарбанди дигарро соҳиб мешам. Дар вазни нимёна якчанд муҳорибаҳое ҳастанд ки барои ман шавқоваранд. Ин муҳорибаҳои хуб шуда метавонанд, лекин ҳозир ҳамаи таваҷҷӯҳи ман танҳо дар камарбанди вазни сабук аст, гуфтааст Пимблейд. Чӣ гуна ки мебинем дӯстон, Пэди нақшаҳои калон дорад, лекин дар пеш ӯро муҳорибаҳои вазнин интизоранд ва албатта ки чӣ гуна ки худаш қайд кард, вазифаи аввалдараҷа ва калон ин чемпиони вазни сабук шудан аст. Чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн ва ҳозира комментатори UFC Дэниел Кормье боварӣ дорад ки Топурия ва Махачев ба якдигар кӯмак карда метавонанд. Муносибати ман бо Конор хуб нест аз сабаби душмании ӯ бо бародари ман Ҳабиб, лекин ман ӯро эҳтиром мекунам ва қадр мекунам ки ӯ барои бародари ман Ҳабиб одами даркорӣ шуд, чунки бе Конор Ҳабиб чунин машҳур шуда наметонист. Барои боз ҳам ба боло рафтан ба шумо чунин одам ба монанди Конор даркор аст ва ба назари ман Илия ва Ислам метавонанд ки барои якдигар чунин одам шаванд. Ҳатто агар ки шумо якдигарро бад мебинед, шумо ба якдигар даркоред то ин ки ба сатҳи нави машҳурӣ бароед. Ман аз Конор миннатдорам ки ба Ҳабиб кӯмак кард ки чунин машҳур шавад, чунки то муҳориба зидди Конор Ҳабибро танҳо дӯстдорони муҳорибаҳои омехта мешинохтанд, лекин баъди ин муҳориба ӯ ситораи калони ҷаҳонӣ шуд, гуфтааст Кормье. Дӯстон, худи шумо бо ин суханҳои Дэниел Кормье розӣ ҳастед ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. Мо бошем мегузарем ба дигар хабар. Тобови ҷангвари вазни сабук UFC Ҷейсон Гейҷи ният дорад ки моҳи ноябр дар турнири UFC 322 Илия Топурияро ба нокаут равон кунад. Ман бо Илия Топурия моҳи ноябр дар турнири UFC 322 дар Madison Square Garden ҷангидан мехоҳам. Топурия ҳозир хеле машҳур аст. Ӯ ба худ сахт боварӣ дорад ва ман бо шодӣ ӯро ба нокаут равон мекардам, гуфтааст Гейҷи. Ва дӯстон, дастаи Илия Топурия, аниқтараш менеҷери ӯ Лукаш Орзел гуфт ки рақиби навбатии онҳо Ҷейсон Гейҷи шуда метавонад. Сеюм камарбанд барои мо саволи муваққатӣ аст, аммо ҳозир мо ба UFC ваъдаи мардӣ додем ки дар вазни сабук мемонем. Интизорем бинем ки рақиби навбатии мо кӣ мешавад. Мо имсол охирҳои сол боз ҷангидан мехоҳем. Бо эҳтимоли калон рақиб Ҷейсон Гейҷи шуда метавонад, гуфтааст Орзел. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Гейҷи, Арман ва Пимблейд айни замон ин се ҷангвар довталаб барои камарбанди вазни сабуканд, лекин аз рӯи суханони менеҷери Илия Топурия аз ҳама зиёд Гейҷи имконият дорад ки рақиби навбатии Топурия шавад. Барои худи шумо дӯстон, чунин муҳориба шавқовар ҳаст ё не? Ва агар ки ин муҳориба баргузор гардад, ки ғолиб шуда метавонад? Метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.